барномаи чашмаи умед ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои дифилм. дуруд ба шумо дӯстони азиз аз ҳамин табиати зебо аз хонаи падару модар. имрӯз хабаргирии падару модар омадем. бисёриҳо суол карданд ки масъалаи чашмаи умед чӣ шуд. Чашмаи умед мутаассифона ҷамъбаст шуд аз сабабе ки устод бисёр серкор буданд, натавонистанд. Гуфтем хай биёед ҷамъбаст мекунем, аммо ба ҷояш як барномаи бисёр ҷадиди таърихӣ мегузорем ки рӯзҳои наздик интизор шавед. бисёр фоидаовар аст ва бисёр муҳим аст барои ҳар фарди тоҷик. барномаи таърихӣ аст, огоҳӣ аз таърих тоҷикон. аз ин сабаб ҳар касе ки тӯли ин дам бо мо буд дар барномаи чашмаи умед, ҳар чиро ки гирифтед мо хушҳол ҳастем ва боқӣ худо нигаҳбонтон то боз барномаҳои нав ба нави дигар, чун ҳар сол ҳар моҳ мо кӯшиш мекунем ягон чизи навоварие, як чизи наве барои шумо бидиҳем. боқӣ худо нигаҳбон.